Анака ман аз зиндонам гирехтам. Ҳоле ки ту гап мезанӣ, ҷанговари ҷаҳон дар ки ҷой? Ё ки дим чашмтам мемонӣ? Не, ӯ дар шаҳри Дагистонай, номи ӯ Ҳабиб Нурмагомедов. Ӯ ягон бор бой надодай. Бародаро, агар канали Андикроф ТЖ подписчикош 500 то 1000 хеза, ман Юри бой карасум. Ҳабиб ай ма мешава. Ҳеҷо нагрез, Ҳабиб. Баъд ба омади канали ту наместам, тез ки сума бите. Ма ина насибат накуна. Короче, ту қатима мерай Дагистан. Уюм те. Мадараҳа нишон метӣ. Ахир ман Дағистон омадам. Камтар пас ман меёвам Ҳабиба. Нишон метам, ки маем зури ҷаҳон, на ин ки он. Қати кӣ гап задестай? Кори ту чӣ, кори хита кун. Ман иҷа тоқа савол метам. Рожаш чӣ хелияй? Ӯ ранги мулло риш дора, дар сараш бо як мӯи дига дора, пашмиш сафеда, либоси UFC дар танашай. И хеле боша осон наёфтанаш. Ҳама ё як хеланд. Ман чӣ хел Ҳабиба меёвум? Хит кам чӣ хел биёвем Ҳабиба? Уна Зубайра. Ӯ медона Ҳабиб дар ки ҷой, бира пирсиш. Эй қил, Ҳабиб канӣ? Мара та ҳайрон кардӣ. Ич хеле гап занӣ, абше тахират кӣ? Ман иҷо омадам, ки Ҳабиба титипит кунам, не ки ба ҷош тира мезанам, агар нагӯӣ. Э сағира, чӣ гуфтеста? Ҳози тира титкунира нишон метам. Fight! Ака, мегӯй, Ҳабиб дар ки ҷой? Мегумад, ҳайвон, аю қаҷанкунӣ дамура ба хубӣ мепурсидӣ, намешид. Сини нагорни бира. Ҳабиб, зиндагита шумуд мекунам. Э брат, хубаш Ҳабиб да кор наги, сахти бада. Чӣ мегӯй ту? Мегум, Ҳабиб сахти бада, кунта медрона, набро қатиш. Ту маро таҳдид дорӣ? Пиёни чӣ ту? Не, авқай нахӯрдам, 100-200 грамм загиям. Хубаш биё наливать кунем, брат. Аҳамият нате ӯра, мастай, ҳар чӣ гуфтан мегирад. Ман шогирди шифуям. Я! Ана хирсак ба левоям биқаб. Ҳайвон, ман нагуфтум гурдум биза? Дигай хел накун. Ҳабиб, ман тира мекофтам. Ман ҳам тира мекофтам. Э бест, кӣ ту? Ман Юри Бойка. Зуртарин тарсончаки ҷаҳон. Зуртарин ҷанговари ҷаҳон. Ман иҷо омадам, ки тира бизанам ва да ҳама нишон битам, маем ҷанговари ҷаҳон, на ту. О хусик, ту чӣ кор мекунӣ дар иҷа? Бо ду кунагита давом дадастӣ. Охи гапша нагирам, мезанам. Гӯш кун, Юри, ман кинои тира дидагием. Намедонам, чӣ ба ту хита ҷанговари ҷаҳон эълон кардастӣ. Охи ту дар Чемберс бой додӣ ку? Бойка дуюм қисмшда. Не ки рост тира зада бад ку. Ӯ чанд қа пеш буд, аҳози ман сахттар шидам. Хит кардам, ягон бор хис мачакат кардагиай? Чӣ? Хирс, блядь, шармандам кардӣ. Аяқибиш намеёй, не ки на тури ту қоилам кардӣ. Ту мехоҳӣ ҳама да зур баданта нишон битӣ. Пускай ина мара задӣ, не ки ту чӣ хел да мардум нишон метӣ зур баданта? Ҳеҷ кас нест иҷа. Не ки рост, бояд худмон камерачи заказ кунем. Барои одамои Дон Продакшна биёр. Як роҳи зурша медонам. Намешава қадма да тони UFC бибирӯй. Айнои ма хай биқапи, ҳамаи ҷаҳон тура мебина. Гап нест, ман розиям. Числа шаб бугӯ, ака. Якчанд ҳафта пас. Мешава. Гап нест. Бародарон, ҳамун лайка биҷиқен, хоҳен ҳамин видеоро бибинен, колокольчика шата қади бизанен, то ки биромад видео, сразу биятон. Баъд комментария хуб кунен, ки мухлиси кадом мемонен. Ғарибо, респект. Не ки девона карден қати лайка, пайки, колокольчиктон. Э, ту намефаҳмӣ. О, кӣ боша? Ай, Зубайра, сози хуи, додар. Ҳабиб ҷура, мара бойка души зад, маози да больница хом, тез ки биё. Чӣ гуфтӣ? Ма ӯра мекушам.